шуруъ аз 6 майи соли 2022 то анҷоми соли таҳсили 2021-2022 дар доираи нақшаи чорабиниҳои якҷояи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе вохӯрии масъулини сохторҳои зикр гардида бо ҳайати омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ҷараён мегирад. вохӯрии навбатӣ бо хонандагони синфҳои 8, 9, 10 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 29, 31 ва 36 ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе вобаста ба масоили марбут ба ҳамкориҳои тарафайни мақомоти ҳифзи ҳуқуқу маориф ва оила баргузор гардид. баромадкунандагон атрофи масоили пешгирии ҳолатҳои шомил гардани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, муноқишаҳои байнимактабӣ ва авбошии ноболиғон ибрози андеша намуданд. дар асоси нақша чорабинии якҷояи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, инчунин раёсати тандурустии шаҳри Душанбе тасмим гирифта шудааст ки дар анҷоми соли таҳсилии 2021-22 дар тамоми муассисаҳои таълимӣ таҳти унвони бар зидди омилҳои номатлуб якҷоя мубориза мебарем суҳбату вохӯриҳо баргузор карда шавад. дар суҳбату вохӯриҳо хонандагони синфҳои 8 ва 11 иштирок менамоянд. мақсади асосии баргузории чунин суҳбату вохӯриҳо аз он иборат аст ки пеш аз анҷоми соли таҳсил хонандагон бо баҳои хубу аъло муассисаи таълимиро хатм намоянд. инчунин ба хонандагоне ки синфҳои 11 ки тариқи маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳои худро супоиданд, ба онҳо барои омӯзишу яъне аз худкунӣ ва дарёфти рохат ҷиҳати дохил шуда ба маркази миллии тестӣ ба донишгоҳу донишкадаҳо яъне ба онҳо маслиҳатҳои муфид дода мешавад. инчунин оид ба машғул шудан ба варзиш, бурдани тарзи ҳаёти солим, донишомӯзию хониши намунавӣ, эҳтироми волидону устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дури ҷустан аз рафиқону ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ суханронӣ сурат гирифта, масъулини наврасонро ба омӯзиши илму маърифат ва рафтору гуфтори намунавӣ ҳидоят намуданд. ҳамзамон баромадкунандагон аз содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳову қонуншиканӣ ва дигар амалҳои ношоиставу оқибатҳои ногувори он мисолҳо оварда аз дастоварду натиҷаҳо, рушду тараққиёт ва ободу зебо гаштани ватани азизамон ёдовар шуда. махсус қайд намуданд ки вазифаи аввалиндараҷаи шумо наврасону хонандагон ин таҳсили аъло ва рафтори шоистаи таҳсил мебошад. қайд карданд зарур аст ки чунин вохӯрию суҳбатҳои муфид дар дигар муассисаҳои таълимии пойтахт низ ба нақша гирифта шудааст.